Алайкум, эй бародарон, хоҳарон, модарони азиз. Фарзанди мо касал шудааст, дар сараш як гӯшти ҷузъи биромадааст. Илтимос, кӯмак шумо дар кор шуда. Дар шаҳр Россия омадем кор кунем. Ана касал, агар ана ҷарроҳӣ накунем, як пара танаш ай кор мебурад, паралич мешавад. Илтимос, ай кӯмак хитба бирасонед. Илтимос, кӯмак хитба бирасонед, бародарон. Салому алайкум, бародарон, хоҳарон. Ман хаямта касал шудагим. Илтимос, як кӯмак кунед. Дар сарам ҳамин як гӯшти зоитӣ баромад. Кӯмаки худро бирасонед, илтимос. Бародарон, хоҳарон, Худованд нигаҳдортон бошад. Бародар. Парвардигор 18 000 олам.